ҳизби халқии демократии тоҷикистон ки ҳадафаш муҳайё сохтани зиндагии шоиста барои ҳар як фарди ҷомеаи кишвар мебошад, аз рӯзҳои аввали таъсисёбӣ ба масъалаҳои сулҳу оромӣ, ваҳдати миллӣ ва ҷалб кардани аҳолӣ ба созандагию бунёдкорӣ таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намудааст. маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи Данғара, ки дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанги ноҳия баргузор гардид, дар он муовини якуми раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон, масъулини кумитаҳои иҷроияи шаҳру ноҳияҳои вилоят, вакилону собиқадорони меҳнат ва дигар аъзони фаъоли ҳизб иштирок доштанд. дар ҳисобот муҳимтарин паҳлӯҳои фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар давраи ҳисоботӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. гуфта шуд, ки дар 6 моҳаи аввали соли 2025 шумораи ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ дар ноҳияи Данғара ба 116 адад ва аъзоёнаш ба зиёда аз 10500 нафар расидаанд, ки барои саодати халқ ва ободии ватан саъю талош меварзанд. дар баробари баррасӣ масъалаҳои матраҳ гардида ва қабули нақшаву вазифаҳои минбаъда, ки аз дастуру супоришҳои раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон санаи 17 июли соли ҷорӣ дар маҷлиси васеъи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон баён гардида буд, ҳамчунин дар ин ҳамоиш қабул гардидани қадномаи таърихии тоҷикистон оид ба зеҳни сунъӣ дар давлатҳои осиёи марказӣ аз тарафи маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид, ки ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, аз ҷониби масъулин шарҳу тавзеҳ дода шуд. дар идома ҳамчун рамзи қадрдонӣ ба чанде аз фаъолони ҳизб, ки дар амалӣ гардидани ҳадафҳои оинома ва барномаҳои ҳизб сами арзандаи худро гузоштаанд, бо медали сисолагии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ва сипосномаи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқии демократии тоҷикистон, ҳамчунин сипосномаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти Хатлон сарфароз гардонида шуданд. инчунин дар вазъияти тантанавӣ ба нафароне, ки бори аввал ба аъзогии ҳизби халқии демократии тоҷикистон пайвастаанд, шаҳодатномаҳои ҳизбӣ супорида шуд. дар охири ҳамоиш ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо пешниҳоди барномаи ҷолиби консертӣ, ки тараннумгари сулҳу ваҳдати миллӣ, дастовардҳои овони соҳибистиқлолӣ ва хушбахтиву пирӯзии мардуми шарифи тоҷикистон буд, хотири иштирокчиёни ин чорабинии бошукӯҳро болида гардониданд. масъулину меҳмонон дар идомаи ин вохӯриҳои судманд аз истифодаи самараноки заминҳои кишоварзӣ дар ноҳия шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии заминҳои киштшаванда дар ноҳияи Данғара 32377 гектар буда, мавриди истифодаи 1965 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ мебошад. мардуми меҳнатқарини ин ноҳия, ки яке аз калонтарин ноҳияҳои аграрии тоҷикистон маҳсуб меёбад, бо ҷонибдорӣ аз сиёсати неку бо барори сарвари давлат бо истифодаи заминҳои кишт дар рушди бахши кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас мегузоранд. истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ низ дар ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Данғара хуб ба назар мерасад. аксарияти сокинон дар баробари таъмини оила бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, ҳамчунин аз ҳисоби истифодаи оқилонаву самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ захираи маводи ғизоиро низ ба роҳ мондаанд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, ахбор.